ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастем. видеои мо сар мешавад саҳари рӯз вақти мактаб барои кӯдако. инҷа мо магазин рафтесем қати кӯдако камтар харид кунем гуфтем кӯдакода. рости видеои ман чанд рӯза ҳастай ҳамаи камтар монтаж кардан, овоз запс кардан манда қӣнӣ метова. ҳар рӯз план мекунам ки имрӯз монтаж мекунам мепартом, пага монтаж мекунам мепартом. ҳамаи хел камтар қӣнӣ метова манда. не ки агар видео ки монтаж кунем қин натова да ман ҳар рӯз влог мешавад тарафи канали ман. намедонам чӣ ба ки манда қӣнӣ метова монтаж кардани видео. ай ҳамин сабаб камтар дер мебирояд видео да ман. хариди имрӯзаи мо як пари обуфа, як пари пӯшоки тана гирифтем ҳозирашда барои ҳамин пӯшидани ҳозир баҳоре бо насиб гарм кана бо тобистона мегиремшона. хеле ба ҳар сешона як модела ки чиёшу дигаҳа рангошо. ин мӯзаи резинира барои ба чанд сади грав рӯзои борунӣ мепӯшонемаш. дар берун мебурам бозӣ мекунанд ҳамашона лой кара ҷазир мекунанд барои ҳамн садика. бо як кросовки дигашам гирифтем. اینجا با یک قطعه خونه پوشی گرفتیم و سومایه را در روز آن حرکت میکنم مغازه نگاه میکنم قطعه دختری کشوت باشه استیندار باشه. اگر استیندار که بیام استیندارش میگیرم بعضی وقت استیندار پیدا میکنم باز در روز باشه با خوبتر میشود. فقط همین استینش نگاه میکنم درستی کشتر نگاه میکنم کافه داد نمیشونه. بیادو مایکل گرفتیم نمیخواد خرید میکنم خشید با حالی که کم کرد با نصیب با میخرید حاضرش برای من بابا پوشیدن شد. اینجا من پیروک تیور دارم.
пирог нимаш айваринია, нимаш творогай. Болоша ҳами хел ба қолабакҳо камтар урӯ метиҳам. кӯдакода бисёр маҳқул шид бо ҳами тарафи варинидораш. кӯдак маъно бисёр шириня ки нағз мебинанд. ай ҳами ман чанд бур шид пафтор тиёр кардесам. ин видеои ман хеле шид дурусти ҳамёзе ки шумо влога мебинед порча порча ай чанд рӯзаҳай ҳамаша якҷоя карда имрӯз монтаж кардам. намихел дӯстони азиз, ман дар ҳаминҷа ба шумо хайри хуш мекунам. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда худо нигаҳбонтон бошад.